19 20 репи тоҷик переб бароти нав барои сумак парас репи ақа партов дарав ба медонистагии ма ай равияи репер нигер маҷнун набуда маҷнун набудак нигерои ғам зада мегуфтен репи созмона бирен салом расонен ай номи мо бостона андер намерасада гӯшама репери ошиқай ҳози кароли репи ҳақ абдурозиқай лирико як ҳаёт менолан ай арӯсошон нигеро ноли дестан ай бародарошон и кӯдакой бериш механдидан риштдорой кусара калон шидан риш бировардан ки хичон кусан и туннели ториктона охири раш ристе хамилён мегуфтан хичон алиш дорам пуста ишқ меқапида як қиртиқ ҳамёша ҳампира мухлисотон ба ақл шидан алиш кадан кумира нигере ки ғам зада ёки чӣ хеле реплогер 10 дӯст хубаю 10 лайгу як дӯсти 10 лайкте мегуфтан як дӯсти кана се дӯсти навда хубай шоирона гирифтиян расчати ютуба нигеро бигири лайка сер кунен ки шумо дер кардем то шумо омадем ки мо ай лайке ютуб сер кардем куҷо шидак батлотон холӣ мондак ботлохтон ҳозир фақат фионара нишон мета ойнатон ишқ ошиқӣ ба овози нигер репи ҳақ репи ошиқӣ мехона гапи мак буромад хатя нестум вангама гуфта будем ки ишқ мешикана ҳатто вандама чо кардем гузаштен да қисми илтимоси зора ба фикрам ки навдиден аруси макияж дора имсол барои ярӯз шумо гузаштен ба калда соли дига барои ярӯз арақ мерезен ба калда репи сиё занҷира битави кастета алиш карден ба ишқи хандаша ба косметика мебинем дига дар репи ҳақ намонда герой ба фикрам ҳақ дорам ма камтар хандам барои нигеро барои нигеро